орзу мекунам як шаб ақна шава ки падари ма аз дард аз сӯзи мотами худаш нола накунаву гирия накунаву ма дарду нолаи падарма нафаҳмам як шаб нахезам ки свет гирёну падар вахшад трависка кариста бошад алакайни барномада як номус шуд як таша сари баланд қатӣ ба хонаи бахгисел кардем бияташ қасам хӯрдеса ки барномаи худо мегам ман тра аинҷа агар хизмат рӯй накунам ай корро бас мекунам ҳамин ман гуфтам бо те талабиномро масхара мекунӣ вале мерем анака мебинӣ те ба масхара навбати рӯзи дорум як манбаи даромади хуб ман тезтар пайдо кунам ҳадарма ҷарроҳӣ кунам шида буромадам наргис гуфтани одам дар группаи бобои мерган ино буда Rahim Production. Салом арз мекунам ба кулли тамошобинони сомонаи Rahim Production ва ба кулли он нафароне ки ин лаҳза барномаи Сирҳои Ногуфтаро аз сомонаи Rahim Production тамошо доред ва меҳмони барномаи навбати мо ҳузур дорад яке аз чеҳраҳои гурӯҳи Rahim Production ва сомонаи Rahim Production муҳтарам Қош. Хуш омадед ба барномаи мо. ва миннатдории худро ба он нафароне ки ин лаҳза мо шуморо тамошо дорад баён мекардед. миннатдории ман ба ҳамаи тамошобинон ба ҳама мардуми тоҷик ки моро эътироф кардан эҳтиром мекунанд тамошо мекунанд ҳамин аст ки худованд аҳд дар чашми модарамон ашк набоша аҳд дастмон сармон дарда набина ҳама вақт муҳтоҷи ҳеҷ кас набошему дар роҳи зиндагӣ номи худмонро ёфта тавонем худованд ҳамаи моро дар ин моҳи мубораки рамазон чӣ гуноҳе ки аз фаҳмида ва нофаҳмида карда бошем афв кунад худованд бубахшад худованди меҳрубону раҳиму ғафуру ҳалим ва саломат бошем анқадар хоҳиш дорам ва хоҳиши охирини ман ҳамин ки шумо ки моро дастгирӣ мекунед мо ҳам аз худованд ҳама мехоҳем ки ҳеҷ вақт сари хамо набинем зинда бошем барои дастгиритон ҳаматонро дӯст медорам эҳтиром мекунам ташаккури зиёд муҳтарам Қош боз як бор дига хуш омадед ба барномаи зинда бошед ва тайёрем ба қисмати саволҷавобҳо мақсад дубора дар барномаи Сирҳои Ногуфта даъват кардани шумо дар он сабаб ҳаст ки бисёри нафарҳо барномаи аввали шумо дар аввалин барномаи Сирҳои Ногуфта буд огаҳӣ надоштанд аксарияташ тамошо накарданд чунки мо чандин барномаи Сирҳои Ногуфтаро ба мухлисон пешниҳод кардем аз ҳар гурӯҳ аз ҳар шахсиятҳое ки дар гурӯҳи мо буданд бисёриҳо навистанд ки барои чӣ Қоша барнома мекунед ва бисёри медонистанд ки барнома кардагием ва як бори дигар боз барномаро ҳамроҳи шумо боз ҷолибтар боз ҳам хубтар мехоҳем ки бигзаронем тайёр ҳастед худо бошад ки мухлисо ҳар рӯзам қисоти шумо ҳар рӯз барнома мекунед гап нест мо огоҳӣ аз диди ҳамдигар бошем ва мегузарем ба қисмати саволҷавобҳо аввал худтонро муаррифӣ мекардед ки аз куҷоед ва ба чӣ кору машғул ҳастед чанд сол ҳастед кӯтоҳ мешавад аллакай мо гуфта будем як бор ман Шералӣ Қурбоналӣ зодаи шаҳри Ҳисор аз синни дусолагӣ сухункунандаи шаҳри Душанбе ҳастам муассисаи рақами 43-ро бобои хубаъло тамом кардам аз синфи 1 то 11 хондам баъди вай шукри худованд ба тариқи маркази таҳсили донишгоҳаи давлатии фарҳанг ва санъати Осмон Баломи устод Мирзо Турсунзода режиссёри намоишҳои театрдошуда ба идҳо дохил шудам ва онро бо боҳои аъло хатм намудам ҳозир бошад магистри шаҳри Россия шаҳри Барнаул Алтайский край мегам дар онҷа магистр ҳастем раҳо ки маҳкам аст тариқи онлайн ҳамин дистансионӣ мегам русии қатӣ ҳам хел хонда истодаем оиладор соҳиби як фарзанд духтарак иншоалло бо дора интизорем худо насиб карда бошад падар модар шукри худованд ҳастанд дар хона як писар ҳастам се хоҳарак шукри худованд дар барнома гуфтем ман ду номус дорам ки яъне ду хоҳари ман ки ба ма номусҳои ман ҳастанд ки бояд ҳифзшон кунам шукронаи худо аллакай не барномада як номус шуд як таша сари баланд қатӣ ба хонаи бахгисел кардем шукронаи худо оиладор кардем бо чиза дар бораи худам ки бигум асосан касби ман бисёр савол метавонад шумо ами санъаткоро намефаҳмед уман ҳар касе мехоҳад бифаҳмад ман аслан касбам коргардони намоишҳои театрдошуда ва идҳо ҳаст хай акар ҳамҷо худашон нағз медонанд ки мо бо ҳам мисол ҳамкорӣ дорем кам кам қалами навиштани саҳнаву филму ҳаҷве умуман як чӣ навиштанда ҳавас дорам ва қалам аллакай санҷида истодаем акар ҳамҷо шоҳиди зинда дар ҳамҷо аст таҳсиқ кунад мо қариб аз ҳамин аввали саршавии корамон дар гурӯҳи Rahim Production
зиёда саҳнаҳое ки ба навор гирифтем қариб бигем хато накунем агар дар ҳамин наворе ки ман ҳастам қариб 80% қалами ман дасти ман расидагӣ аст ва ногуфта намонад қайд нокарда намонад ки дар ҳар як саҳнае ки ман нависондам ака раҳимҷон ҳатман як идея як пешниҳод як кӯмаки хичона ман дар расондагиам ҳатман чизе ки ман менависонам ака раҳимҷон ҳатман қатимо ҳамкорӣ дорану мора ҳамин як идея дигар ёрдам мекунам барои ҳамин аслан касби ман коргардон актёр бо хашкури худо ҳозир дар соҳаи ҳаҷвинигорӣ мақсад на ҳунарнамоӣ мекунем ҳамин қадар дар бораи ман ба фикрам ки зиёдатӣ аст. Тамом, мегзарем ба қисмати саволҷавоб. Якум савол аз анами гап задани шумо сар мешавад. Барои чӣ махз шумо ин қадар бисёр гап мезанед? намедонам ака ба гуфти устод ҳошим гадо бошад мега ай бисёр донистанай ба гуфти киноҳои бадеӣ бошад киноҳои бигем китобҳои бадеъу киноҳои бадеӣ бо медони чӣ мегӯям одам деина ҳаҷвинигор да ҳаҷвинигор дар ҳама саҳно дар ҳама чиз мегӯянд ки қош ту бисёри бад гап мезанӣ. Ман шоз дар аввали барнома гуфтам ки 4 калима гап зад аллакай 2 минут шумо гап задед. медонӣ барои чӣ ҳам барнома хизик шаванда ҳамин гуфти ёшаё каштали гап бошад. барои чӣ як вақте ки аблава дар Тоҷикистон сар шид шуморо мас ай дуруни донишгоҳ гирифтан магистр ба хизмати ҳарбӣ будам. оҷа бара тамошо кадеста бошад ку акай ҷимабой акоям одамое ки номотуна кам кам чанд зиёд кардам ба худо гандам хафа шудам айваю чиба ин хиём ки санъаткоро кам кам бо ҳурмат мекунад дар оҷо ҳамин хайр ки нақлиш намекунем дар ин санъат занг задам як одам номаша хайр намеёбад занг зад ай шӯъбаи магистратура дастсрочно донишгоҳ биёин маҷлисе вохири қатъи ректора дастсрочно биёин бача гуфтам ягон масъалаи хориҷкунӣ чӣ гапа ҳамин давидам омадам донишгоҳ дуромадем маҷлис как буда ришма гирифтагӣ нериш айтар чаптош ростош гирифтем хоп анахел тавёрка инам хеле маҷлис ҳоли сар мешавад даро кушодаши ҷои ректор маҷлис мекардагио дар ҳушид 70 та ҳар ята қаноқатантуш 4 тайма оқид бурӣ кормандори қудратӣ дуромадан дар айдан пӯшидан qosh ҳаҷвинигоҳ аз се тароф ҳавода лектарӣ рафтаеста гирифтам бурдан якаҷон хайр мо яка писар ҳуҷҷат дорем мо таҳсил кунанда мақсад кормандӣ давлатием болои ҳамаи магистри барномаи Алтайская край Россия ҳастем ки давлат аз нои мо ҳар сол маблағи калон пардохт мекунад новобаста мумкин ки медонистанду таҳсил кардани маро аллакай ӯ фаҳмидана ба хотире ки ҳаҷвинигоҳ будем чандта ёдовар карда бо те талаберномро масхара мекунӣ вале мерем анаки мебинӣ те ба масхара навбати мо яка масхара хе саҳна ин инҷа кӯята мега чи ка саҳначака яка хай ҷоиз уҷо тарз дадра немеоз агар я миллион та саҳна дига намешавад уҷо ай тарз қабл яка ҳуҷҷати тарамочкон дангалак эса фаромӯш намешавад акай раҳим худи шуд занг задам гуфтам акай раҳимҷон алвидо то чини маро мебарам яташ қасам хӯрдеса ки баноми худо мегӯям ман тра аимҷа агар хизмат рӯй накунам ай корро бас мекунам ҳамин ман гуфтам тамом дар азда чима мерам ҳамин қашами несӯ агар ман хизмат мерафтам тамошобина як раҳим ҳаводори мо як тарафа 4 зубачискаро мумкин ба фикрам да месиқдан мегуфтан гӯшка ин инҷа картача пӯшия ва чайзи камо инҷа ёда ҳаҷми саҳнача нақл кард гап нест акай қурбон хайр шояд фаҳмида бурдаги бошанд шуморо шояд ягон ҳисоби дигар чиз буд хайр чизе буд набуд мутаассифона ба хубӣ анҷом ёфт бача ти як устодои мо барои чи мӯйлаб монда барои чи бачаи пуло дар индар мӯйлабон оварданда ай ху баъде ки ама аблава ришома гирифта хушур буда короче бача ёш гуфтам бурдам ана коз мӯйлаб монда хеле тахмина 50 давид ов набарад дига то баъди хизмат мӯйлаба намегирем хизмат тамом шид ташаккури зиёд акай қурбонҷон саволи дигар ба шумо чунин дода мешавад ки вақте ки шумо саҳначаи ҳаҷвӣ ҳамроҳи духтароне ки дар гурӯҳ ҳастанд сайёраву маҳина ва зараи шахсоне буданд дар саҳнаҳо бозӣ мекарданд ҳамроҳи анҳо шахсиятҳо нақш меофаридед дар зиндагии шумо ягон норасиё намекард пеш намеовад оиди зиндагии худтон зиндагии шахсие ки ҳамроҳи янгаи нозанин доред албатта ягон кас мега рашк надорум дурӯғ рашк ҳаста аввал да буда дар аввал буд
гарчанде ки ман пеш аз оиладор шудам фаҳмом набудам ки ман вақте санъаткорам, гарчанде ҳозир ман вақт дар рӯи саҳна набудам, лекин ояндаи ман рӯи саҳнаи ҳолатҳое мешавад, то бояд маро бифаҳмед. Лекин хай қабул карда буданд, ягон зиддият аввал набуд, то ҳолия несту. Дар аввалҳо рашк кам-кам буд, кам-кам айдар медонам чӣ бода диска овардан, дар дискдан занак гуфти омади даша қавиди ку ай саре фукшдам кадага. Ҳам хеле ҳозир одат када дига. Не, боварӣ дорад, шикри худо хай боварӣ ҳаст, намедонам. барои чӣ Қурбон дар саҳнаҳои ҳаҷвӣ бисёртар роли занам бозӣ мекунед? Оё мисол дар комментариё менависанд ки хош очата апата ҳамаи авлота фалон куну бемадон кунам, ҳаст нафароне ки ба иззати нафси якдигар мерасанд. Лек болои ин ҳама боз нақшофарии роли зана мисол тарк намекунед ва бисёри саҳнаҳо мешава ягон гап чап мешава, бо мехоҳем ки як рола 3-4 намуда хитон бозӣ кунед. Мисол гапи мардум, таҳқири мардум, суханони мардум ба дили шумо задагӣ нест? Арами ай ҳама гапи асосан имрӯз ҳозир амира марадоди ака. Ман то ҳамин рӯза як савол ака мекуфтам. Барои чӣ Аловиддин Абдуллоев, барои чӣ устод як рола мақсад ягон каси дигар не фақат худаш чанд рола худаш бозӣ мекунад. Ман мегуфтам мумкин ай ба хелӣ шав одаморо мақсад вай намекунад, қатиш намегира, хеле даврои байда. Ё шояд мегуфтам байне, хеле ман саволоро мекунам, ҷавоби ҳархела мегуфтам, нав ман фаҳмидам ки барои чӣ. Ва саволи янами қатъи ҳозир ман гап мезанам, ҷавоби янами гапҳои шумо яка. Барои он ки ман ба хулосаи он фикри ман ҳамон одам дар ҳамон нақшое ки дигарои ки худшам бозӣ мекунад, ҳамаша худаш мекунад, мумкин дигар нафарро чизе ки вай мехоҳад бозӣ кардан наметавонад. Ҳам хияса бибаре амон фикри ман ҳамея ки ҳаме лишни ман ҳозир ҳамон сценария пешниҳод мекунам, шумо дар шумо бо шоҳид ҳастем. Ҳамон ролда бояд компир аст, метавонам як духтарака вай кунам, лекин чанд бор ман ҳамин чиза таҷриба кардам, чизе ки ман мехоҳам ки ҳамон чиз буброяд, иҷро кардан наметавонам. Ин якум масъала ки ман маҷбур мешавам ки ҳамон рола худам бозӣ кунам. Барои чизе ки ман мехоҳам брояд. Ин якум. Дигар масъала акаҷон, ман мехоҳам ки ҳамин опти ман, ҳамин мақсад, ҳамин таҷрибае ки дар саҳна бояд ман дорум бояд зиёдтар шавад. Ин дигар масъала. Сеюм масъала ҳамея ки ман рости гап акаҷон, ин ҷо ягон вай нест, бошад ки ҳама бифаҳмам. Ман бисёр айдӯстон хиёнат дидам дар ҳаёт. Бисёри бад, бисёр аз шогирдам, аз дӯстам, аз ай ҳама бисёр дар ҳаёти ман акай раимҷон бисёр шумо шоҳид ҳастем ки воқеаҳое шуд ки баъзе дӯстон ба хотири харшон ай об гузаштан маро фаромӯш карданд. Харшон ай об гузашт маро фаромӯш карданд, баъзе дигараш хара дидану маро фаромӯш карданд. Ва сеюмин нафараш ҳамон мумкин ки ба хотири айрӯи хатои ман маро фаромӯш карданд. Шояд ман хатое карда бошам, маро фаромӯш карданд. Ба хотири ҳамин акай раимҷон ман кӯшиш мекунам ки муҳтоҷи ҳеҷ кас набошам. Ҳамин чизеро меофарам, яъне акай раимҷон мисол даъват мекунам, ҳамон саҳнае мекунам, кӯшиш мекунам ки ҳамин қиндам боша, барои ман азобам боша, ҳамон рола кӯшиш мекунам худам бозӣ карда тонаму ягон каса зора накунам. Имрӯз мо дар як бача намераса, як духтар намераса, акай раим як каса зора карда даъват накунам. Ман ҳамин акара тамин карда тонам, пеши як марду номарда сармахам накунам. Барое ки иҷа ҷои ҳақиқатай, иҷа барномаи мо ягон дурогӯӣ вай нест, реални ҳаётай, сирҳои ногуфта ки ҳаст яка бояд гапа бимонӣ. Шоҳид ҳасти яка рӯзе мо дар модар дар кор буд, дар ба дари театр, дар ба дари хонаи нафаре ки мешинохтем гаштем. Барои мо як пулҳову як масъалаҳоеро пеш оварданд ки мо натонистем филмона ба навор бигирем қариб. Ҳама хел бадака. Хелчона баъзе звезда мегирам, баъзе дигараш намедонам, ай кино хусумат бу намебиям бозӣ кунам. Ман мехоҳам ки ранг яъне устод Аловиддин Абдуллоев кӯшиш кунам, акарем вақте чизеро хост кӯчада нагардам. Ман ҳамон хоҳишам ҷошда иҷро кунам. Ташаккури зиёд. Акай Қурбонҷон миннатдорем. Ва дар назди Худо пеш аз ҳама ҳазорон бор ба Худо қасам ки ҳар рӯзе ки намоз мехонам узр мепарсаму ай Худованд талаби вай мекунам ки хай зиндагӣ маҷбурам ки касб май соҳамай ки ҳамин кора ман мақсад ҳамин саҳнаро кунам. Лекин бозам узр ай Худованд мепарсам, узр ай мардум мепарсам ки агар дар мардум ягон лаҳзаи ноҷоб бошад, дар назди Худо лаҳзае ҳам бошад, мо гунаҳгор шуда бошам, ай Худо узр мепарсам.
خیلی بسیاری شخصیت‌ها میگن که صحنه کردن مثال سراییدن سرود همه چیزا اساساً خودش گناه های مثلا هر کس می‌نویسه فکر عقیده‌ش یوتیوب جایی هست که یک کس اخبارات میکنه یک کس گپی خوب می‌نویسه یک کس گپی بد کسی که چی می‌نینی که در سر داره می‌نویسه آزاد جایی که یک صحبت آزاد باقی خیلی هر کسی که مثال چی فکر عقیده داره باز هم در کامنتر بنویسه یگان جایی مثال مجبورش نیست که ما را با خوب قبول میکنه یا که بد قبول میکنن این همش از همون دیده و دانستن مردم وابستگی داره وقتی که بشناسن میدونن که چقدر وقتی که اگر نشناسن درک نمیکنن که درون همین انسان چی گپه یا چی کاره باز میگذاریم به دیگر قسمت سوال جواب که خدمت جان یک مدت معین پدر شما کمتر ناتوب بود حالا هم ناتوب یک جان یکیش خیلی شکر خدا شما در برنامه پیشتر گفتین که ما در ناموس دارم خیلی شکرانه الله باز هم یک ناموس شما صاحبی بخشید صاحبی تخشید صاحبی یک زندگی خوبی محبت اسلامی داشته شده یک ناموس دیگر تو نیست با برداشت شما ماندگی لیک در برنامه یکم گفتن که مثال در ناموس دارم و این چونین پدر بیمار است و این بیماری همین یک مدت معین با رشد یافت شما از کدام سبب جهت زندگی میترسید خدمت جان مثال از جهت مثال بعد سر هر یک انسان از این دنیا پدرود میگه زندگی رو ترک میکنه از کدام سبب که مثال زندگی رو پیش بردن نمیتواند یا دستوم خانه برای شما مهم است مهمترین چیزی که در زندگی شما هست برای پدر مادر در چیست کریم جان از همه چیزی که ما در حیات بسیارتر میترسیدم یک چند چیز رو میترسیدم لیکن الکی چند تاش دیدم از همه سه چیزی که میترسیدم الکی یک چند تاش دیدگیم همین است که خیانت دوست بود دیدم میدونید همین یک صحنه را وقتی نشوندن که فرزند تولد کردن یک شاگرد تولد کردنش همین تربیت دادنش خیلی رنگ یک تولد کردن یک فرزند تربیت کردن خیانت الکی میبینی دوست خیانت چه میبینی که میترسید من دیدم خدای بد میکنه که دیم چیز ما میترسم که ایده سوداد پدر مادر برای که ما یک پسرم در اویلا همه زندگی برداشت مای مرد باید از کار نترسه کشون مرد همون مردی هست که وقتی مشکل پیشش میبید با سری خمو با دلی ناتوانه با خنده پیش از میگیره برای که وای مرد است باید مردانوار قبول کنه که مدیره لیکن ما اکا ایده سودانی پدر مادر فرزند پدر ایده سودانی برادر و رفیقون برام بهر مشکل کردم بهر خیلی شکری خدا مشکلی نمیکنم افسوسی زیاد که دستم اگر حاضر بیاید ما یک منبع درآمد خوب داشته باشم پدرم کار کردن دیگه نمیمونم برای که پدرم برای ما بسیار بی‌درخوابی های زیاد میگم مادر بی‌درخوابی میبینه لیکن پدر ما بی‌درخوابی زیاد میگه کسی که پدر ما یگون جای پنهانی نیست آشپز یعنی شف پور که بودم دستگاه اجرایی کار کرده بودن همه کجای نباشه کسی چون شف پور که بود از ساعت 3 شب خواب برای خودشون حرام میکردن به خاطر نفسی ما زندگی ما کار میرفتن قریب بسیاری کارخانه است که جنبه ساعت 10-11 شب میشه خواب اویله را زن فرزند دیدنش برای خودش حرام کرده است که یک دانه لقمه و یک دانه نان حلال برای ما بیاره حاضر از روی همین کسب و کارش که در پیش همین دو روغن و آلو و آتش که من خودم تجربه کنم برای ما کسب پدر ما اون وقت از کار نکردم نزی همون آب دید و همون روغن و بوی دود و همون روغن میسی الکی آدم سیر میشه و خدا خودش نمیتونه برای همون چخیل بگیم دل همون آبی لابی دهن میکشه همون چیز میخواه خیلی لیکن الکی از بوش سیر میشه همون جلود که الکی یز و جلود که میگن از نوداری پدر من در اینترنت بیسویب کردم شما دیگه فقط گشنگی و خوری و زوری دیگه فقط نمی با پاور شدن هم خیلی با در عذاب تا حاضره دیگه خوردن نتونستن جلودکا 3 مرتبه یزو کافیدگی 3 مرتبه اپراسیون شدگی این 4 مرتبه باید اپراسیون کنیم میترسن نمیدونم برای چی همین قدر مبلغ هم شید خواستیم خیلی نکردیم نو چند برادر بود خواهش کردیم که هم خیلی اپراسیون کنیم اگر وای ما را گفتن ما دبارتون هستیم لیکن همین قدر میگم با کلا نمیگیره الکی از همین بالا و پایین لفت 4 تا شکافی الکیش دیگه که شب روز از اونجا زرداب میره
ранги ҳамон як пӯчак бурид дам мекунад, ҳар бегоҳ ҳамро превиз мекунад, аз ҳамонҷо ҷиқида хуни об зардор рафта бо ҳамонҷора бо ҳамхи кор мекунад. Ман якмин коро мекунам, агар худмон ман дар ҳамин як манбаи даромади хуб якмин коро мекунам, падар ман қатъиян аз кор мемонам ки дигар кор накунам. баъд як чизи гироз дар вақти гап задан гуфтем, падари шумо дар интернет калон шудагия? биби ман соҳиби 21 фарзанд гӯем, хато намекунем, аз як модар, аз як падар, қаҳрамон модар, қаҳрамон падар ки буданд. Чӣ хел гӯем, бобои ман поштальон будааст, фарзандони зиёд карданд, хеле боғ-роғи зиёд доштанд. соҳиби 21 фарзанд бигем 16 фарзандашон зиндаву ҳаётанд, боқимондааш хеле вафот карданд. Баъд давраи ҷанг аз дигар оилаҳо ки мисол аз ғарм, аз дигар ҷо гиреза шуда омада буданд, ҳаморо парасторӣ кардан, нигоҳбинӣ кардан. Умуман ҳозир 21 фарзанд ҳисоб кунем, 21 фарзанд зиёда қариб невираву бачаву гуфти вай тоҷиён бачаву кача ҳисоб хулоса. баъде ки бобоям дар синни 62 сола 63 солагӣ вафот мекунад, падари ман якчанд амаки ман аллакай хурдам, мактабхон зури биям як компют намерасад, бурда дар хонаи чӣ мегӯям мактаби интернат хонаи бисоҳибон бепарасторо бурда дар хонақо мепартоянд. падарам ҳар вақт дар хона тоқа мемонем дар бораи номусу кору ягон вақте аз зиндагӣ ягон монда шудам, ягон фалон кор мушкиле, мега бачаҷон толи хорӣ надидай. моро вақте падар мо бандагӣ кард, мегӯям моро бурдан дар интернат бисоҳибхона партофтанд, нони хӯрдан надоштем. ӯ давраро мега рӯзҳо буданд, ҳамин қадр як брида хлеб медоданд, бачаи деҳқон ки 3-4 нон хай мехӯранд. ӯ чӣ як брида хлеб медоданд, наметонистем вай кардан, ҳам себои клелаи ҳастай, чӣ мегӯед шумо, себои хом, оли ғӯрак ҳастай, ҳамхале дар намак тар кардан мехӯрданд. ҳамон баҷаи себ зиёд аз гушнагӣ фақат хӯрдагӣ себ. интернат қаг Москва як хлеб. ҳамон синфи даҳум мехонагӣ дар мактаби интернат аз кори зиёду мардикории зиёду падару мардикорӣ мекарде дар бадари мардум дар мактаби интернат ки шароит набуда. себи зиёда ягу зиёд мехӯранд, ҳамон себи клелаи зиёд, дурун фақат себ бохӣ, нон нест, авход нест. жӯлудкашон ҳамонҷо аллакай аз яра шудагӣ, аз ҳамон чизи хом хӯрдан яра мешавад, жӯлудка дар синфи даҳумӣ мекафад. лои хона як ҳамсоя лойкашӣ мебаранд, шумо мактаби интернат саҳилора ёрдам ҳамин хизматгорӣ бигем ба тоҷикӣ мебаранд. ишками гӯшина себи хоми зиёд хӯрдагӣ лои вазмина бардоштан мегирад. ҳамин як дурунам мега як чиз хиёл кардам ки ҳамин як садо буромада, ҳамин тараққас карда кам чашмам сиёшу хеста мегирад. дар ҳамин кори больница духтуре ки 3 маротиба оператсияш кардааст, дастшон дарда набинам, беҳтарин духтур аст ки доим тавбат мекунанд, дастгирӣ мекунанд. Гулахмедов гуфтани духтур аст дар кори больница. падарам аз ҳамин ҳисоб нодорию ночорию бесоҳибии танҳои бепадарӣ ҳамин дард гирифтор аст ки аз синфи даҳумӣ инҷониб ягон рӯз шаби хушадлигӣ нест. худо шоҳид аст, ҳар шаб чӣ хел ки дар Афғонистон як бародари афғон омад ба мо гуфт ки шумо шукронаи ҳамин сулҳи ватан кунед, ба хотире ки шумо бачаҳои тоҷик орзу мекунед худо ҳамин тез пулдор шавам, як мошин хона гирим, зан гирим. мо мардуми афғон хоҳиш мекунем ки як шаб ақаллан садои нолаи гирияи модароро нафаҳмем, як шаб ақаллан нагӯям ки дар фалон қишлоқ фалон накуштанд. ана ма ягон шабе нест ки ман орзу мекунам як шаб ақаллан шавад ки падари ман аз дард, аз сӯзи мотами худаш нола накунаву гирия накунаву, ман дарду нолаи падарма нафаҳмам. як шаб нахезам ки свет гирёну падару хичад провизка кариста бошад. доим падарам меги ҳар шаб дард. яъне синни солшон ба як ҷое расид, то ҳозира камбудӣ ва пастии зиндагиро аз шумо пинҳон мекунад. ҳатто дардча барои шумо намега ки то ки шумо ба дарди он гирифтор нашавед. то ирӯзоро ман фрем мекард. то вақте ки фарзанддор нашуда будам, ман ба дурӯғи падар бовар мекардам ки ҳечи ман хиёл мекардам падарам кор меравад. яки баъди фарзанддор шудам ҳозир ки масъулияти мисол дар гурӯҳ масъулияти худ ака ки дорам ки бояд ман саҳна бинависам, бояд ман
коргардонӣ кунам, бояд ман нақш офарам, бояд ман мисол ҳамин кор кунам, масъулияте ки ҳис кардам, анаки нафаҳмидам ки падари ман дурӯғ мегуфта. Хеле ки ман бисёр шабон меша вақте пеш аз сиёмка рафтам, ман аллакай саҳнома ҷобаҷо мекунам, фикрам дар ҳамин саҳна ки пака ман аллоҷа ном мехӯрам, ман падпадид нашавам, бояд ман саҳна ҷамъ кунам, аллакай нафаҳмидам ки падарам дурӯғ мегуфта. Кофехӯрӣ барои кор тайёрӣ не, аз дардаш хобаш намебурда, барои ҳамин то соати 3 шаб бедор мешид. иншаллоҳ аз даргоҳи поки худованд дар ин моҳи шариф рамазон дуогӯ ҳастем ки ба падар бо як шифои комил ва беҳтарин хушҳои зиндагиро дар ҳамин айёме ки айни ҳол бояд айни дамгирии падару модар ҳастад, худо беҳтарин рӯзои хуби хушбахтонаро дар ҳамин пеш бинад. Иншаллоҳ боварӣ дорам ки ҳамаш мешавад поёни шаби сиёҳ сафеда. Фақат мо чӣ кор карда метавонем? Фақат дар ҳаққи бузургон дуои нек карда метавонем. Ман карамҷон охир ҳамин ба тоҷикиам аки ҷои чизи озода едини чизе ки ман мехоҳам ҳамин якмин корро мекунам, як манбаи хуби даромад ё як худом як пеши кор маян баъй кунад, аз як тараф як дастгирӣ шава, як даромаде шава ки ман ҳамин падарро як бало кунам, ҷарроҳиш кунам, соғ саломат ҳамин ба хона биёрам шуд. Иншоллоҳ ки ҳамин даромади ман фикр мекунам ки барои як даҳанон мерасад ки ман падар ман дар хона нигоҳбинӣ кунам. Иншаллоҳ ҳеҷ кай гишнагӣ намебурад. Иншаллоҳ худованд вақте ки яке худмонҷон кадом намуди банда ё мусулмона ё хелеш мегӯян ки ислом надора, кофира, хеле мо гапа гуфта наметавонем, ҳадду ҳақ надорем. Леки кадом бандае ки дар рӯи замин худованд меофарад, ба ҳар як кадом намун ризқа, ҳатто ҳайвонот, ҳашарот ҳар як кадомша ризқша мета. Ҳеҷ вақт фақат бояд мо чӣ кор кунем? Фақат ба пеш ҳаракат кунем, як кори ҳаром накунем, як кори зишт накунем, як гизӣ, як ғариб накунем. Фақат кор мекунем, иншаллоҳ худованд посухи ҳар як суолу ҳар як кори моро мета. Иншаллоҳ боварӣ дорам. Хай бахшиш зиёд барои саволе ки барои чи ман метарсам, барое ки иншаллоҳ худованд ҳеҷ кара берисқ бевай намондааст. Бисёр мегӯям падар биё операсия кунем, хай дӯстон аст, рафиқо дар барм ҳаста, иншаллоҳ ина ба ман як инҷо ки ҳама вақт дар бармай бародаром, рафиқом зиёда, як тағои дига бо номи Авзал дорам. Беҳтарин ки фарҳанги фарзанди падарам вай ба вои расондагӣ калон кардагиай, модарам номша мондагиай, ҳисоби бародарам мешавад. ҳозир дар Европа навбол сафар кардан рафта, дастгирӣ беҳад зиёд мекунад. Якҷоя шидем, гуфтем падар биё операсия кунем, вай кунем. Мега не, намехоҳам. Леки ман метарсам ки намехоҳам, вай боз ҳамун дурӯғе ҳастае ки намехоҳад ки бо ман ягон ҷо қарздор шавам, қарз кунам, баъди мисол тавбат ёфтан ё ки баъди падарам ман қарздор мисол дар ба дари мардам мисол овораву азоб кашам. Ман хиёл мекунам барои ҳамин, леки ман аз ин да дида доим дар фикр, дар тарсу, дар ҳаросам ака ки то ман пулдор мешавам, метарсам ки дар падарам ягон кор нашава, ака дер накунам. Барои ҳамин якмин орзуи дорам, як манбаи даромади хуб ман тезтар пайдо кунам, падар ман ҷарроҳӣ кунам, сиҳат саломат кунам. Барои ман дига ҳеҷ чиз дар ҳаёт дар кор нест. Шукронаи Аллоҳ обрӯи хидматдорам, ин кас эҳтиром мекунам, мешиносад. Дӯстои хидмат дар барам дорам. Гарчанде ягон хиёнатам карда бошад, лекин ба ҳар ҳол шукри худованд дӯстон моли дар қаватам ҳастанд, намурдаем. Фарзанди падарам ҳаст, иншоаллоҳ. Хай падар модар дар рӯи сарам ҳаст. Ҳеҷ кам нестам. Асос сиҳати саломати падар ман мехоҳам. Иншоаллоҳ дига ҳеҷ чиз барам муҳим нест. ҳама чи дорам. Иншаллоҳ ҳамаш мешавад ки худмонҷон. Иншаллоҳ. боварӣ комил донум ва беҳтарин суханонро гуфтӣ. ва дар анҷоми суҳбат ака худмонҷон ягон чизе гуфта неси ба номи мардуме ки ин лаҳза мо шуморо тамошо доранд, ягон гапи нагуфта, ягон сирре ки ягон гапе ки дар дили шумо мондагӣ бошад. Гапҳо сиро кардем чун беҳад бисёре. Намехоҳам мардума ғамгин кунам. Мехоҳам охири барномамона ягон суҳбати ширин, ягон саволои ширин қати ҷанбаст мекунам. Намехоҳам мардума ғамгин кунам. ҳаёти шахси мо бошум. Ба хотире ки сирҳои ногуфта мо сирҳоно мегем ака. худмон пешай санъаткор шидан реперист буди, ин гап росте аст ё воқеӣ дорад? Рости гап реперист не, ака реперист набудам. Лекин чихел шояд реперист гуфтанда мумкин реперист бошем мумкин, лекин ман тасдиқ намекунам ки ман репер будам. Мақсад ба хотири чихел санъаткор ҳастам, репер будам. Лекин ба як мақсад реп мехондам. Рости давраи мактабӣ
кам-кам як духтара дар дил бастагӣ ишқи кӯдакӣ доштам. Хайми намедонам як одамо ошиқ мешаванд чӣ менависанд, ғазалро бояд менависанд. Ман рости ҳамин дил дода будам. Як духтара рости ишқи кӯдакӣ ки буд ҳамиш на вале исмаил буда хай кам-кам шонеси репои хулиганӣ мехонд тамом. Ва хай бада ягон реперо буданд, лекин аслан репер бигем ангушумор буд 2012-13 нака. Ма нахустин репои хидмат худам менавистам, худам эҷод ҳамаша менуса интихоб мекардам. Якимин репи ма хондам дар студияи ҷадидон буд, бас аз танҳоӣ, бас студияи Қандил, Душанбе рекес, ҳама қариб пашти репери омохта мешинохтанам. Қариб 16 консерт мондагӣ мака. Ҳамаша ки пурра консерти мане, консерт дар иштироки, амке дар иштироки вай консерт дар иштирок кардагим. Баъд як савола шумо надодем ака. Диди, ман бояд миннатдорӣ ҳамҷа расонам. Баъзеҳо паст чӣ мезананд, баъзеҳо дига ҳар чӣ мегӯянд. Барои ман аввалин охирин шахсе ҳастае ки мара дар соҳаи санъат ҳамин болои саҳнаи ҳамин ҳунарда ки театри калон, саҳнаи калон сабаб шуда биромадам. Наргиз гуфтани одам дар группаи бобои Мергани ино будак. Шумо мешунавед, як сабзина духтар актриса буд. Ҳамон духтар рости кинои Қотили гирёна намоиш овардан дар ҳамин кохи Тоҷикистоне ки ҳозир ака чапаш кардаgan. Ҳаминҷа намоиши Қотили гирён буд. Ҳар рӯз пешаи намоиши филм то ҷобаҷуди мардам, баъди намоиши филм намоиш додан то омадани маршруткаҳо 16 маротиба мара дар консерт вай кардагия, номера мондагия ки ма ҳамҷа мақсад сурдома бихонам. Умуман мақсад ки мара болои саҳнаи ҳунар якмин одам ҳамин буд ки рӯи саҳна биромадам мухлисода ман муаррифӣ кардам. Ва саволи дигаре ки ман мехостам битин шумо надоден ҳамиае ки ма устод дар соҳаи ҳаҷм надорам. Устод надорам. Устод ма ҳеҷ кас не. Устод ҳастам вале устод надорам. Неки ма устоди худам медонам. Мара наомӯхта неки ма худам устод медонам вайора. Ва ё мумкин мара аз наздик нашиносанд, неки ма устод шумо мегӯям. Акаи Зафар аз группаи Маҳфилоро. Ма ҳар як ҳамон саҳнае ки вай роли хурда, роли калон ҳамин як лаҳза ҳамин як саҳнаро ку ҷоно мега. Ҳамира ма чотоҳат омад ҳамин хеле мақбул шуд ки ман саҳнаи кампиракура ҳамин ҷоно мера истифода бурдам. Ма одама ҳамчун устод медонам. Касе дар чӣ хеле вай ҳаст, вай ки чӣ медонад, лекин барои ма ҳамчун устоде. Барои ки ма вай як калимаро омӯхтам, устоди ма. Ма димин устод қабул дорам Аловиддин Абдуллоев, барои ки ма тақлид мекунам, копировка мекунам дар мактаби ҳамон одам, мактабе ки дар шохаи Станиславский мо ҳама ҳастем, лекин дар як шохачаи нав дора. Ма кӯшиш мекунам дар равияи ҳамон бошам. Ду устод ва боқимонда ҳаҷнигоре ки масалан ман аз ҳо тамошо мекунам, дӯсту бародари ман, ҳамаи ҳо барои ман бародар, рафиқа, ҳисоби устоду бародар, ая калонош ҳисоби чӣ мегӯям бародари калони ман мешавам. Ҳамин саволро мехостам шумо битин. Беҳад миннатдорӣ ман мерасонам ба акаи Аловиддин Абдуллоев ва ба акаи Зафар ки ман бисёр саҳнаи ҳамин одамода мухлисам, тамошо мекунам. Ман ҳатто саҳнаи ман моҳо мешавад тамошо намекунам, успед намекунам, лекин дискои ҳамин одамро мехарам, тамошо мекунам. Мухлис шудам. Зинда бошед, дастон дарда набинаво. Аҳда саҳнаи тоҷик поён намошем, вақт ба боло бошем. Гавни дӯстони азиз, дар ҳамҷа барномаро ба худи анҷом мерасонем. Ба кадом сабаб ки мо мехоҳем ки як барномаи дига ҳамроҳи Қош баъди анами барномае ки шумо тамошо мекунед фикри актаи худро дар комментария нависен. Ҳар як мисол дархост, ҳар як гуфтани доред дар комментария нависен. Суҳбати дим ҷавоби комментария мешавад. Ба нам хотир ки ҳар як кадом чӣ асроре, чӣ дархост, чӣ гуфтани нисбати анами акаи Қурбон Қош дорен ё ақорат мегирен гапи хуб ганда чизи боша набоша, ман дар барнома ба ҳар як кадоми шумо ба анам номе ки дар ютуб дорен мегирам, савола ба акаи Қурбон пешниҳод мекунам, аз ҷиҳати мусбаташ боша, манфӣ боша, ҷавоб мегардонам. Мешава акаи Қурбонҷон? Озодай ягон ҷои пешакӣ рӯи худоай наген мадаки ака иша бугум иша нагум. Озод мара нагуфта бишинонед чӣ саволи бадай хубай озодие ман мардонавор чанде ки баъзе чӣ мегӯянд сензураҳо бояд накунем дар иҷа,
лекин ҳамун сензурадоршам бошад паси парда карда мадо фаҳмонед ман ҷавобшам медам. ва вақте ки чизе бошам боша шумо бинависед ҳатман мо коре мекунем ки анаму саволо ба акай Қурбон дода шавад. Худо нигаҳбон то барномаи оянда моро дастгирӣ кунед. Ҳамун камбудӣ боша узр.